ҳафтаи хитоӣ дар факултети забонҳои шарқи донишгоҳи давлатии хуҷанд ба номи академик бобоҷон ғафуров ҷамъбаст гардид. Чорабинии мазкур бахшида ба ҳамкориҳои адабию фарҳангии Тоҷикистону Чин баргузор шуд. Ин чорабинӣ ҳар сол моҳи феврал дар факултети забонҳои шарқ гузаронида мешавад. Дар чорабинии мазкур донишҷӯён иштирок намуда шеърҳоро бо забони тоҷикӣ ва хитоӣ қироат намуданд. ҳамчунин аз тарафи донишҷӯён тарзи омода намудани чойи хитоиро ба ҳозирин намоиш доданд. дар ҳафтаи хитоӣ ҳамаи донишҷӯёне ки дар гурӯҳҳои хитоии англисӣ таҳсил доранд фаъолона иштирок карда дониши худро санҷиданд. дар ин ҳафта аз тарафи устодон савияи дониши донишҷӯёнро доир ба донистани забони хитоӣ санҷида шуд. ҳафтаи хитоӣ аз гирифтани эссе, саволу ҷавоб, сурудхонӣ, санҷидани малакаи суханронӣ бо забони хитоӣ, рассомӣ ва тарзи тайёр намудани таомҳои миллии хитоӣ оғоз гардида бо барномаи фарҳангӣ ба анҷом расид. аъзои ҳакамон аз ҷумҳурии мардуми Чин мебошанд. донишҷӯёни фаъол аз тарафи факултет қадрдонӣ карда мешаванд. ҳар сол дар факултаи мо ҳамин чорабинии калон шуда мегузарад, танҳо дар моҳи феврал, барои он ки дар мардуми хитой дар ҳамин моҳ идашон аст. иде ки ҳамчун мо моҳи наврӯз ҷашн мегирем, иди баҳор, инҳо ҳамин моҳ моҳи пурраи иди хитой, мардуми хитой аст. барои ҳамин ҳам мо ҳамин чорабиниро ҳар сол дар ҳамин моҳу рӯз ҷашн мегирем ҳамроҳи донишҷӯён. ҳамчунин дар ин рӯз намояндаҳо аз донишгоҳи Конфутсий иштирок намуда малака ва дониши донишҷӯёнро санҷиданд. ин чорабинӣ имкон медиҳад то донишҷӯён бо намояндагони ҷумҳурии мардуми Чин суҳбат намуда баъд аз хатм ба ин кишвар барои кор ва давоми таҳсил сафар кунанд. донишҷӯён метавонанд имсол таҷрибаи омӯзии истеҳсолии худро дар ҷумҳурии мардуми Чин гузаронанд. ин иқдом бори аввал ташкил карда шудааст. мақсади ин гуна чорабинӣ санҷидани малакаи маҳорат, дониш ва ҷаҳонбинии донишҷӯён мебошад. гузориши Насибҷон Абуев ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии хабар.